варзишгари тоҷик Ҳақназар Назаров сазовори медали биринҷии чемпионати ҷаҳон оид ба кураш гардид. Ҳақназар Назаров аз миёни дастпарварони риштаи кураш ягона варзишгаре гардид, ки ба натиҷаи дилхоҳ дар ин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ ноил гашт. чемпионати ҷаҳон оид ба кураш миёни калонсолон аз 2 то 4 сентябр дар шаҳри чунгҷуи ҷумҳурии Кореяи Ҷанубӣ дар доираи фестивали байналмилалии ҳунарҳои размӣ баргузор шуд. дар қувваозмоиҳо 184 варзишгар аз 74 кишвари дунё иштирок доштанд. Ҳақназар Назаров дар вазни то 81 кило ба гирифтани ҷои сеюм мушарраф шуд. дар ин вазн Сарвар Шомуродов аз Ӯзбекистон ғолиб гардид. медали нуқраро варзишгари Эрон Илёс Али Акбарӣ моли худ намуд. пас аз бозгашт ба ватан дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе парчамбардори меҳанро волидайн, дӯстону наздикон ва дӯстдорони гӯштии кураш истиқбол намуданд. дар мусобиқаи чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини кураш дар давлати Корея шуда гузашт. дар он ҷо дар байни 74 давлат сазовори ҷои сеюм шудам.